ассалому алейкум. Дуруд бар шумо бинандагони гиромии барномаи лазиз бо Тахони Аловдин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо медонед киро даъват кардем. Нафаре ки аллакай дар ҳамун синни кӯдакиаш, синни 7-солагиаш дар чандин фестивал озмунҳо иштирок кардаасту сазовори ҷойҳо гаштааст ва боз гӯем ки дар чандин озмунҳои байналмилалӣ ҳам иштирок кардааст ва имрӯз дар Италия фаъолият мекунад, таҳсил мекунад ки фикр мекунам ки аллакай чандин нафарро агар дида бошанд мешиносанд. Шорух Юнусов аст. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед. Чӣ хеле ки мегӯям бо забони италиявӣ бенвенута. Гратсие. Саломат бошед. Хуб, имрӯз мо ҳамроҳи шумо чӣ омода мекунем? Бо ҳам як хӯроки италиявӣ ки ном дорад лазанья алла болоньезе. Лазанья алла болоньезе. Болоньезе. Ҳамин хел. Лазаньяи шаҳри Болония ки аз ҳамин шаҳри Болония, Италия. Яъне ин хӯроки миллии итолиёвӣ аст. Хеле гӯем агар. Хуб, чӣ хел аст фаъолияти шумо, корҳои шумо дар Италия? Чӣ гуна рафта истода? Ташаккури зиёд. Ман зиёда аз 5 сол аст ки дар Италия ҳастам. Бо супориши бевоситаи пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафарбар шудам ва ҳамин сол бояд сарбаландона яке аз консерваторияи номдори тамоми дунё, на фақат Италия, консерваторияи шаҳри Милани ба номи Ҷузеппе Вердиро хатм мекунам. Вале ин 5-ум сол аст дар шаҳри Милан дар Италия ҳастед ва ин сол хатмам мекунед. Чӣ хел таҳсил дар он ҷо душвор аст фикр мекунам, камакак барое ки аз фикр мекунам чандин давлатҳои дунё аст дар он консерватория. Акнун барои омӯзиши опера, сурудхонии опера Италия инчунин шаҳри Милан шаҳре ки аз тамоми давлатҳо, аз тамоми гӯшаи дунё мардум мебиёянд барои сабақгирӣ. Ватани опера? Ватани опера, бале. Худи Италия аст. Ватани опера Италия аст ва инчунин дар шаҳри Милан яке аз номдортарин театрҳои опера театри Ла Скала. Ла Скала. Бале. Дар наздикии консерватории мо чӣ дорад? Дар наздикии консерватория аст. Бале. Хуб, биёед акнун хӯрока омода кунем. Дар рафти хӯрок фикр мекунам ки бисёр як суҳбати гарм меравад, суҳбати хуб меравад, чунки ман ҳамун чӣ мегӯянд тоқатам тоқ шуда истодааст ки зудтар пурсам аз Милан, аз Италия, аз театрҳои онҷо, аз консерватория, аз дарсҳои шумо. Биёед оғоз кунем. Оғоз мекунем. Хуб, биёед акнун ҳамин чӣ лозим мешавад барои хӯрок? Маҳсулотҳо. Бале, ба мо лозим мешавад маҳсулотҳои асосӣ ин гӯшт. Гӯшти қима. Гӯшти қима, бале. Ним кило гӯшти қима. Хуб. Хамираи помидор. Хамираи помидор. Хубтар мешавад аз помидори камтар обдор. Обдор бошад, бале. Ва мо истифода мебарем ҳамин хел листҳои варақаҳои лазанья. Лазанья. Мобайни монанди макарон аст. Макарон. Бале. Ин мешавад дар мобайни хӯроки мо. Яъне ина мемонем аз болояш гӯшту хай панир. Ин чизи классика аст барои ҳар як хӯроки италиявӣ. Ин чӣ гуна панир аст? Панири новбаста чӣ гунае ки бошад мешавад фикр мекунам. Дар Италия панири чиро истифода мебаранд? Пармезан. Пармезан. Аз шаҳри Парма наздикии шаҳри Болония аст. Мо ҳам аз шаҳри Парма ки наздикии шаҳри Болония аст панир овардем. Пармезан ном дорад. Хуб, пиёз мебинам. Пиёз, бале. Пиёз барои гӯшт, як дона пиёз ва як дона сабзӣ. Бале. Ин барои ҳамун боло. Барои боло, албатта. Хуб. Баъд ба мо лозим мешавад шир. Равғани маска ва орд. Барои соуси бешамал. Бале, бешамал. Бешамал. Хуб, дӯсти азиз, коминчамо. Коминчамо. Бале, биед. Хуб, чӣ лозим аст барои мо? Дег. Як дег лозим аст, бале.
деги дорем, калон дорем, ана ин қадара. мешавад. Анам қадара? барои чӣ истифода мебарем? Барои соус истифода мебарем. Соуси бешамал. Аҳа, бешамал. Хуб, метавонем тоба. тобаро барои омода намудани гӯшт истифода барем. тоба, а? Бале. барои омода намудани гӯшт. Ҳозира мекушем. Вот так. Хуб, барои омода намудани гӯшт, ана тоба, ана дег. Деги ин миёна аст. Бале. хуб, биёд акнун оғоз кунем. Тахтача медиҳам ба шумо ва имрӯз шумо ба ман фармон медиҳед. Ман чӣ коре ки гӯед, ман ҳамаашро иҷро мекунам. имрӯз ман шогирди шумо. ширинии кор ҳамин аст ки дасти ду кас бошад, ҳам тезтар мешавад. бале, ҳам ҳам фикр мекунам ки бо лаззат мешавад, ҷолибтар мешавад, суҳбат карда, чахчах карда мепазем. ана ҳозир аз кадом як фарш гирем? аввал пиёз. шумо чӣ гиред? Пиёз гиред, ман сабзӣ мегирам. боз, бале, пиёз бинандагони гиромӣ мисли ҳарвақта барои ман. ана ин сабзӣ аз шумо. барои ки меҳмонҳоро гиря карданашон намехоҳед. намехоҳам, бале, албатта ҳамин хел. хуб, акнун биёед ҳамин аз суоли анъанавии барномаи лазиз оғоз кунем ки аз синни чандсолагӣ шумо ҳамон меҳр бастед ба саҳна, меҳр бастед ба сарояндагии жанри опера, ба худи опера. аз куҷо буд? Кӣ буд? мисол як кас сабаб мешавад, як кас раҳнамоӣ мекунад? бале, ман аз овони хурдсолӣ ба овозхонӣ машғул будам. вақте кӯдак будам, пеши оинаи нилгун истода чӣ барномаҳои телевизионӣ мусиқӣ гӯш мекардам ва ҳамин хел пайдо шуд майлу рағбати ман. баъд шодравон бобоям ки бисёр як одами фарҳангдӯст будам, маро ба устодони зиёд ба шаҳрҳои Исфараву ба шаҳрҳои Хуҷанд мебурданд ва ба якумин озмуни ман ки соли 2007 буд, бале, ин фестивали Нури умед дар шаҳри Душанбе дар пойтахти кишвар, фестивали Нури умед. Нури умед, бале, иштирок намудам, ба кастинг оварда будам бобоям ва ҳамин хел оғоз шуд. баъд аз вай озмуни ҷумҳуриявии донак ки ман ду бор соҳиби гран-при шудам. дар он ҷо бисёр меҳмонон аз давлатҳои Қазоқистону Беларусия иштирок мекарданд ва якумин озмуни байналмилалии ман дар давлати Қазоқистон дар шаҳри Алмато буд ки маро даъват намуданд. Алмато? бале, озмуни Бостурғай. Бостурғай ном дошт. хуб, ва гуфтем ки ҳамон шумо медидед оинаи нилгун, а? бале, яъне ки ҳамон сарояндаҳоро медидед, ё ки намоишҳои театри операвӣ? аз куҷо буд? аз кадом сарояндаҳо буд? кадом ҳунармандон буд? ҳунармандони эстрадаи худамон буданд. агар дар ёдатон дошта бошед, пештар дар телевизионҳо ба муносибати рӯзи зодрӯз табрик мекардам. бале, бале, сурудҳои эстрадӣ мехостанд ки монанд ва ман як суруд аз хотирам намеравад. яке аз сурудҳое ки ман аввалин аз ёд карда будам, ин суруди оши палав буд. оши палав? оши палав. ҳама мехӯрад, ҳама медонад оши палав. бале. ва баъд гуфтед ки ҳамон нафаре ки шуморо бурд ба назди устодон, ин бобоят омуд аввалин нафар? бале. кӣ буд ҳамон устоди аввалини шумо ки боз шумо меҳр доштед, боз ба назди устод рафтеди, боз якбора ҳамон меҳри шуморо, шавқи шуморо боз чӣ мегӯянд, зиёдтар гардонид? кӣ буд ҳамон? устодони бисёр доштам аз овони хурдсолӣ. шодравон устод Зулфиқоров буданд. баъд дар шаҳри Хуҷанд буданд? дар шаҳри Исфара буданд. бале. устод Олим Юсупов буданд. бисёр устодо буданд ки дар шаҳри Коимодому Хуҷанд ба ман бисёр сабақҳо омӯхтанд ва қайд кардан ба маврид аст ки устод Адҳам Холиқов ки артисти халқӣ ҳам Тоҷикистон ҳам Ӯзбекистон ҳастанд, маро дар синни 9 солагӣ
ба шогирдӣ қабул карда будам. Модарам Аҳа. пеши устод оварданд ки ба писари мо сабақи ҳамон операомӯзиро омӯзед гуфта. Яъне аз 9 солагиатон буд. Бале. Ҳамон устод Адҳам Холиқовам диданд ки шумо мисол чӣ мегӯянд як кӯдаки ки бисёр ҳамин шавқ дорад, завқ дорад ба опера аллакай камакак тасаввуротам доштед. Ин фикр мекунед чӣ аст ҳамон фикри шумо? Ин метавонад ба як қавле талант аст ё ин ки бояд кӯшиш кард ки ба ҳамон ҷо расӣ? Ин метавонад талант бошад? Акнун дар аввал фикр мекунам ки истеъдод бояд бошад. Истеъдод бояд бошад. Лекин бо гузашти вақт истеъдод танҳо истеъдод камӣ мекунад ва бисёриашро кӯшишу ғайрат мегирад. Ман фикр мекунам ки барои муваффақ шудан дар 95% бояд кӯшиш кунӣ, 5% дигар истеъдоде ки яъне аз рӯи ҳамин гуфтаҳош бовар мекунед ба ҳамин гуфта ки 95% бояд кӯшиш? Ман бовар мекунам. Бале. Ин ҳамин хеле аст. Аз хурдӣ, яъне ҳамон будед 7 сола, 8 сола, 9 сола, баъд аллакай фикр мекунам ба ҳамон чандин озмунҳо иштирок карда будед то 9 солагиатон. Новобаста дар мактабу новобаста дар чорабиниҳои хурде ки буд. Баъд омадед ба назди устод. Ин ҳамон яъне кӯдакӣ чӣ мегӯянд аз баъзеҳо мегузарад ба бозӣ, ба ҳар гуна. Аз шумо фикр мекунам хеле набуд, фақат машқу тамрину. Аз мо аз шаҳр аз дигар шаҳр ба ин шаҳр омадан буд. Сафарҳо ба хориҷа буд. Бале, кӯдакии мо камтар ғайриоддӣ гузашт. Бале, ҳамин хеле буд. Ман як пиёза реза кардам ана. Бале. Хуб, мо ҳозир шурӯъ мекунем ба пухтупази гӯшт бо пиёз. Ба мо лозим мешавад тоба. Бале. Хуб, ҳозир камтар равған медозем ва шурӯъ мекунем ба пухтани пиёз бо сабзӣ. Равғанаша чӣ қадар? Равғанашро бо камтари дигар резем. Аввалаш кифоя аст. Кифоя аст, барои ки серавған бояд набошад. Бале. Фикр мекунам. Ана мепартоем ҳамаи. Бале, аввал пиёзро мепартоем, баъд аз қафои пиёз сабзиро. Хуб. Ана пиёз ин камакак бояд интизор мешудем ки каме монандӣ дорад ба зирбаки тоҷикӣ. Тоҷикӣ, албатта. Албатта. Ана интизор мешавем ки камакак садояш барояд. Бале. Як то пиёз кифоя аст? Як то пиёз кифоя аст барои ман. Чунки хӯроки лазанья серпиёз набояд бошад. Набояд бошад, албатта. Гӯшташ камтар маззаи пиёзро ба хӯроки мо диҳад кифоя аст. Кифоя аст. Бале. Анакнун хуб, фаршам ҳозир камакак ҳамаша партоем, ҳам хеле хуб мешавад ё ин ки ҳамаша мепартоем баъд аз он ки пиёзи мо камтар тафсад, ҳарораташ баланд шуд. Хуб, ана камакак ана садояш баромада истодааст. Хуб, ҳамун аввалин суруде ки шумо сароидед дар саҳнаи касбӣ, саҳнаи касбӣ не, ҳамун чӣ мегӯянд, аввалин озмуне ки дар дили шумо ваҳм дошт, он вақт фикр мекунам ки ҳамун аллакай ба як қавли мардум чашми шумо кушода набуд, дар дили шумо ваҳм буду, ҳаяҷон буд. Ин кадом озмун будуд ва кадом сурудро шумо сароида будед? хотирмонаш ин озмуни донак дар шаҳри Хуҷанд буд. Ин соли 2007 буд. 2007 буд. Бале. Ман якумин бор ба таври зинда бо оркестри камеравӣ суруд иҷро карда будам ки суруди Шодравон Аҳмад Бобухунов буд. Намерафти ту аз ёдам. Метавонем камакакаша сароем барои мо, барои бинандагон? Метавонем, бале, метавонем. қариб ними ҷаҳон дидам, рухи пиру ҷавон дидам, гулу оби равон дидам, ҷамоли дилбарон дидам, вале мулки ободам, намерафти ту аз ёдам.
به هر جا فخر می کردم که من از شرق آزادم. بهترین ببینید یک صدای شما چی میگن همون اینا کفتان گیریم صحبت کردم گیریم بله صدای شما هست میبرد تازه چقدر به آلایش میگوین بسیار شیرین است بهترین و این فکر میکنم که تمرین میخواهد از همون دوره کودکی و چقدر که گفتید استعداد باید باشد برای این تمرین میخواهد و در مدت سالها فکر میکنم که رنگ مثل ورزشکار بیمون میشد اول سبزی رو کمتر میکنم بله سبزی مثل ورزشکار تمرین ورزشکار باید همه روزه تمرین کنی تمرین ما قریب که هر روز است هر روز در دوام 1 ساعت 1.5 ساعت ما تمرین های آواز این بغیر از آموزش اپراهای نو می شود نفری که میخواهد سرانده ژانر اپرا شود این میتواند که نه از خوردی باشد یا اینکه الکی در سین نورسی یا اینکه در دانشجویی همین شوق پیدا میشود این میتواند که با همون یک چی میگن جای رسد که چون که نه از خوردی بود بلکه شوق در وقت دانشجوییش پیدا شد بله بله میتواند نو واسه این نمونه هستند یکی از آوازخوان مشهورترین اپرا در تاریخ اپرا این لوچانو پاواروتی هست که از سن 30 سالگی مشق تمرین اپرا را استارت کرده است یعنی از سن 30 سالگیش آغاز کرده است یعنی دیر نیست کدام سالی که دیر نیست بله آغاز چون که بعضی انسان ها میتوانند آواز خود را درک کنند در سن دانشجویی در سن 30 سالگی حتی 40 سالگی هم هستند نمونه‌هایی که موفق گردیدند در ساحه اپرا خوب بهترین برای بینندگان گرامی نوبسته سن سال است کدام وقتی که میخواهید میتونیم آغاز کنیم اگر شوق باشد ذوق باشد استعداد البته هست این خودداد میشود در هر یک هنرمند البته استعداد چقدر که گفتید یک 5% استعداد هست حد اقل باید بله اگر 5% باشد به شرطی خوب چیکار کنیم اکنون آیسته آیسته ما میتونیم گوشت قیمه رو گوشت قیمه و حرارتش رو بلندتر کنیم بلندتر میکنیم بله خوب انا بلندی بلند گوشت قیمه من واسه شما گوشت رو میکنم آمیخته کردن میگیره چون که باز شما خوبتر بهتر میدونید که این خوراک چگونه آماده میشود انا من با شما یک حکایه رو نقل میکنم که اولین بار با من پختن لازانیا رو یک دوستم از شهر بالونیا نقل کرد که ایتالیایی ها همین یک نازکی دارن که بنهایت و خوراک های ملی خودشون رو نمیمونن که دیگرگون کرده باشه بله چه خیلی باید باشد از باباهاش مونده باشد باید همین کمتر دیگرگون کردی بله ایتالیانی ها که بنهایت آدمای احساسات هستن و احساسات داده میشن و اجازه نمیتونن من که همین ایتالیایی ها رو از فیلم ها میشناسم بله آنها چگونه همین خیلی که خوراک آماده کردن تمام انرژی خود رو استفاده میبرد در همین با یک نازکی با یک احساسات با یک عشق حتی میتوان صحبت کردن بله البته با چیای میمیکا بله من فکر میکنم که نه فقط در خوراکپزی و همین یک مخصوصیت ایتالیایی ها هست که با کاری که میکنن دست میزنن همین تمام وجودشون رو استفاده میبرن البته برای همین در وطن هم اپرا هست ایتالیا هم وطنی بسیار یک هنرمندانی مشهوری که در ساحه هیکل تراشی در ساحه رسامی موفق شدند تئاتر هم در اولین مرتبه در ایتالیا پیدا شده است البته ایتالیا خود مکانی چی میگن جای تولد هنر است البته هم تئاتر و اپرا و چندین نمودی ورزش‌ها و هنرمندان هم
қисми зиёдашон албатта чуне ки монанди гуфте. Микеланҷело ки Бале. тамоми ҳайкалтарашони Бале, бале. дунё мебиёнд ба шаҳри Флоренсия омада ҳоло ҳам аз асарҳои Микеланҷело сабақ гирифта мераванд. бале чунки ҳар як рӯз як чӣ мегӯянд аз асарҳои Микеланҷело як чизи нав Бале. пайдо мекунад, Албатта. як маънои нав, чунки ҳамон як расм. Микеланҷело ҳаст, Бале. Леонардо да Винчи Да ҳаст. Винчи албатта гӯшти мо ҳам қариб ки тайёр шуд. тайёр шуд. Бояд мо дар ин об гирем, об. Не, мо дар чӣ барои соуси бешамал Бешамал ном дорад. бешамал ном дорад ки соуси сафед аст. шурӯъ мекунем. ҳоло мо шираи хамираи помидорро илова мекунем ва бо ҳарорати паст 10-15 дақиқа мемонем ки ҳамаи чиҳош обашро чӣ карда гирад. Дар худи ҳамин тобақ Дар худи ҳамин тобақ, резин бале. метавонам омад. Бале, марҳамат. Оҳо. Ана ин мешавад рагу ном дорад дар Бале. забони италиянӣ. Рагу, Рагу. Бале. ҳамун чизе ки мисол обдор аст. Обдор аст бо хамираи помидор ва гӯшти қимашуда. Қимашуда. бояд гӯям ки шумо ҳамчун шефи намунавӣ ҳастед бо сарпӯши худатон. Албатта инам Бояд сарпӯшеро пӯшонем албатта. Хуб, бинандагони гиромӣ, акнун мегузарем ба қисми соус. Ном дошт бешамал. бешамал. Бале, барои бешамал. омода намудани соус ба мо лозим мешавад равғани маска. Равғани маска ки аллакай ҳаст, омода аст. Бале. Мо ина метавонем омода даргиронем. Бале. Хуб, равғани маскаро нимашро гирем ба фикри ман кифоя аст. нимаша гирем кифоя аст. Бале. Хуб, бошад. Ана ҳозир мегирем тавро, баъд мегирем нимашро. нимашро мегирем ба чанд қисм ҷудо кунед ки баяш чӣ шавад. Дар як омода партофтан. намуданаш бар як партофтан осонтар мешавад. Аҳа. Хуб. ва мо бояд ордро низ тайёр кунем барои ҷамъ намудан ба равғани маска. мо метавонем ордро омехта кунем Бале. ва мегузарем ба чӣ кардани шир. баъд ширро ҷамъ мекунем ба Ширам ман инҷо омода. Ширам Бед акнун ман мехоҳам пурсам дар озмуне ки шумо иштирок карда будед дар синни 9-солагиятон. бале, Ном дошт Славянский славянский базар дар шаҳри Витебски, Беларусия буд. Беларусия. Бале. Яъне дар онҷа байни наврасон буд. бале, Озмун. фестивали озмуни наврасон буд ки Тоҷикистон бори якум тамсилгари худро дошт ва сарбаландона дар он ҷо баромад намудам. Дари дилро. Бале. Бале, ҳамин яке аз суруди аз маъмул. сурудҳои маъмули Бале. ки дар забони тоҷикӣ дорем умуман. Албатта ки оҳанги хуб аст. Оҳанги Матни хуб аст, бисёр беҳтарин аст ки аввалин маротиба суруда аст устод Аҳмад Бобоқулов. Бале. Беҳтарин ва онҷа сароидид. Он дафъаи аллакай фикр мекунам ки якум набуд. Онҷа на он қадар ҳаяҷон дошт, на он қадар ваҳм дошт. ваҳм камтар буд, чунки дар Қазоқистон ҳамин сурудро хонда будам. Беҳтарин. Чунки дар он озмунам сазовори ҷой гаштед. Як дар хато накунам чӣ хел буд сазовори ҷои 10 тои беҳтаринҳо будед? бале, дар Беларусия ба финал баромадам ва 10 тои беҳтаринҳо Тоҷикистонро низ тамсил намудам. Бале, беҳтарин. Ки инам бинед ки дар аллакай синни кӯдакӣ сазовор шудан ба чунин мисол роҳ ёфтан ба чунин фестивал озмунҳо бисёр душвор аст, бисёр як заҳмат металабад, бисёр кӯшиш металабад. Ин ҳам барои кӯдак бисёр душвор аст фикр мекунам. Чунки аз ҳамаи манотиқи минтақаҳои дунё ҳастанд дар онҷо. Дунё, бале. Бале. агар хато накунам дар Славянский базар зиёда аз 40 давлати собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ва инчунин Аврупо низ иштирок намуданд
ва дар он ҷо буд ки тамсилгарони давлати Италия моро ба давлати Италия ба озмуни машҳури Санремо ки ин озмун аз солҳои 50-уми асри 20 Санремо Junior Junior аст. соли 2010. Бале. Баъд аз иштирок кардан дар озмуни Славянский базар. Славянский базар дар Беларусия, баъд роҳ ёфтед ба Италия. Метавонем ширро дар ин замон чӣ кунем барои ки насӯзад? Бале. Соусимо. Бале. Баъд гуфтем ки роҳ ёфтед баъди озмуни иштирок дар озмун дар Беларусия ба Италия, чунки дар озмун иштирок доштанд чӣ мегӯянд ҳунармандон аз Италия. Бале. Ва дар Италия зиёда аз 120 давлат иштирок мекарданд ки як зинаи бо як қадами бисёр чӣ буд? Душвортару устувортар. Бале. Албатта. Чӣ гуна баъд дар Италия ҳам чанд соли 2010 буд? Соли 2010 буд. Ки 12 сол доштем. Бале. Мо ҳамроҳи падару модарам ба Италия сафар доштем ки чиптаҳои ҳавопаймои мо харидагӣ ва ҳамон замоне ки мо чиптаро бояд ба Италия сафар менамудем, вулқони давлати Исландия ки машҳур буд дар он соли 2010 тамом Аврупоро дудаш ғасб намуда буд. Чиптаҳои моро чӣ карданд? Баргардондан ки шумо наметавонед парвоз кунед ба Аврупо. Ва бениҳоят душвор буд. Ман хотир дорам ки кӯдак будам, гирья мекардам ки наход мо чи Италия рафта натавонем гуфта. Лекин кӯшишу талошҳои падару модар буд ки аз ба чӣ нигоҳ накарда ба чипта ба шаҳри Москов гирифтам ба Русия. Аз Душанбе Москав, баъд аз Москав ба бале, лекин намедонистанд ки аз Москав бояд мешавад ягон чипта гирифта ба давлати Италия. Надониста яъне рафтед? Надониста рафтем. Бале. Дар ёд дорам ки падари ман ҳамон аэропорти Шереметьево гирд мегашт ки ба умеди як чипта ёфтам ба Аврупо, ба Италия. Ин беҳтарин аст. Бинед ин ҷо бинандагони гиромӣ ҳам чӣ мегӯянд ин тарбияи ҳамин дурусти падару модар аст ки тамоми кӯшиш карданд, қувваи худро сарф намуданд барои тарбия намудани чунин як шахсе ки аллакай дар синни наврасӣ, дар синни кӯдакиаш дар чандин озмунҳои байналмилалӣ иштирок кард, на вобаста озмунҳои ҷумҳуриявӣ, балки байналмилалӣ иштирок намудаасту сазовори ҷои намоён ҳам гаштааед. Ва дар он ҷо дар озмуни Санремо Junior соли 2010 лауреат дипломи ҳамун соҳиби ҷои якум гаштам дар мобайни 120 давлат. 120 давлат бинед. бо ҳам бо суруди республикаи ман бо забони тоҷикиву ва суруди машҳури италиёвӣ Осоле Мио ки баъди гузашти солҳо дар вақти пандемия аз балкони хонаи худам дар шаҳри Милан сароидам ва ҳамин видеое ки аз балкон хондам ба фикрам аз ҳамаи дигар видеои ман зиёдтар ба мардум расида. Тамошо кардаат. Бале, манам дидам ин видеоро, наворо, чунки дар вақти карантин буд. Анакнун биёед ҳамун суруде ки дар озмун дар Италия сароидед, дар Санремо Junior ва баъдтар дар балкони худ ва баъдтар дар ҳамун айвон дар балкон дар Италия, шаҳри Милан дар вақти карантин буд. Ин наворо фикр мекунам ки қисми зиёди тамошобинонам дидаанд. Биёед ҳамунам сарои. Che bella cosa una giornata e sole, un'aria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole. Mana tu sole, più bello in me, o sole mio, sta in fronte a te, o
o sole mio, stan fronti a te, stan fronti a te. саломат бошед. баъд аз хондани ин суруд дар ҳамун шаҳри Милан аз дидани навор ҳамин дидам ки муҳаббат харсак заданду кафкубӣ карданду ҳатто чӣ мегӯям ҳамун свист ҳам кашиданду беҳтарин. ман рости гап дар флешмоб ташкил намуда будам дар Италия. Ман то лаҳзаи охир ман чӣ накарда будам ки чӣ хел ман мебураму дар айвони худ месароям. Вале дар лаҳзаи охир буромадам хондам ки як навори аҷоиб кардан аз ҳамсоя аз он тарафи ҳавлии мо. ин ҳамсояҳо медонистанд ки шумо тоҷик ҳастеду аз рости гап бисёриҳо қати мо шинос набудем пеш аз баъди ба айвон баромада хондан вақте ки фаҳмиданд ки ман ҳамин хел овоз дорам ҳамин хел санъат чӣ мекунам ба ман ҳатто дар вақти пандемия ҳамун баъзи одамҳо аз хонаашон хӯрок ҳам меоварданд ки шиносоӣ пайдо кунему бо ҳам дар ҳамин вақти робитае пайдо шавад. беҳтарин. бо ҳамин хел чӣ бо ҳамсояи худ шинос шудам ба баҳонаи ба айвон хондан. бале беҳтарин аст. чӣ хеле ки гуфтем ин боз мехоҳад кӯшиш, заҳмат, тамрин албатта. шумо гуфтед ки ина ном дорад La donna immobile, яке аз арияҳои аз операи Риголетто ҳаст ки бисёр душвор аст. бисёр душвор аст ва аз ҳама номдортарин опера аст ба фикрам. Ҳама медонанд албатта. Мелодияшро ҳама медонанд. хуб, соуси бешамалро низ мо илова мекунем як бори дигар. Акун аз ин давра шурӯъ намуда мо метавонем панирро низ кам-кам чӣ кунем? Панири пармезан. бале. метавонем ки кам-кам бале. ҳамин хел қисм ба қисм қабат ба қабат гузорем. ин суруда шумо гуфтед ки бисёр гуфтед ки як арияи бисёр душвор аст ва ина шумо имрӯз тамрин карда омода карда истодед барои куҷо? барои хондан дар театр якумаш. дар театри умуман дар театри худамо дар театрҳои Аврупо ин яке аз сабаби душвор буданаш кам овозхонаи опера метавонанд аз уҳдаи ин чиз бароянд. барои ҳамин бисёр чӣ ҳаст? душвор аст. биёд як камака каша сарои камака каша ҷое ки авҷ надораду осонтар аст. ҷои авҷ надорад нест. ҳамаш авҷ аст. бале. вале ба тамошобинои шумо метавонем слайк کنیم. بله کنی رفتی. La donna immobile, qual piuma il vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un amabile, leggiadro viso, impianto in riso e menzognero. La donna immobile, qual piuma il vento, muta d'accento e di pensier. بله بهترین از اجرای شما البته. ولی ما حاضر میتونیم با چی دشوار نیست با یک زبان دیگر سرود سرویدن؟ البته دشوار است. برای تا آخر از برآمدن باید زبان رو نیز دانی. بله. نه فقط معنایی که سرودی که خوانده ایستادی باید همش رو دانی و در صحنه اپرا باید مثل یک اکتور، مثل یک هنرمند
бозӣ кунӣ, чунки рол ҳаст дар опера. оне ки шумо ҳамун кадом намоиш буд ё ин ки суруд буд ягон арияи операӣ буд ки ба шумо як чӣ мегӯянд эҳсосоти нав бахшид, тоза бахшид, як рӯҳияи болида бахшид? умуман операҳои бисёр аст ки ман гӯш мекунам ва мехоҳам хонам дар давоми умуман худам. ва соли ман мехоҳам зикр кунам ки соли гузашта мо бо профессори худам аз консерваторияи Милан ки мо даъват намудем ба Тоҷикистон, хуб, премьераи операи Травиатаро гузоштем бо забони итолиявӣ ки солҳои дароз дар Тоҷикистон гузошта намешуд. хуб, ва бо бениҳоят як муваффақияти зиёд гузарондем. пазироӣ карда шуд аз кардам. ҷониби тамошобинон албатта. Бо дастгирии ҳукумати кишвар, бо дастгирии роҳбарияти театр мо тавонистем ки як проекти байналмилалиро аз уҳдааш сарбалонда бароем. хуб, бинандагони гиромӣ, акнун ина мегузорем ба тафдон. рай рай рам дарам, рай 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 рарам, рай рай рарам. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час. Саломат бошед. Браво, брависсимо, перфекто. Грация. Грация. хуб, бинандагони гиромӣ, акнун меравем назди тафдон ку бинем ку омода шудааст аллакай. Бояд гирему чашем. Мегирем. Ана лазанья алла болинезе. Бале. Бале. Оҳо. Ба фикри ман беҳтарин лазаньяш. Боно, бонissimo. Бонissimo. Бале, беҳтарин. хуб. анакнун бинандагони гиромӣ лазанья омода шуд. Омода кардем ҳамроҳи Шоҳрухҷон. Бисёр фикр мекунам. Бӯяш перфекто, бӯяш боно. Бале. бисёр хуб аст. Омода шуд. Анакнун мечашему, баҳо медиҳем ҳунари шуморо. Албатта фикр мекунам ки бисёр болаззат аст. Хуб, шумо ки меҳмон ҳастед, шумо худатон хӯрок омода кардед. дар меҳмонӣ мо ҳам хеле меҳмоннавозем дар барномаи лазиз. меҳмонон мебиёянду худашон хӯрока омода мекунанд, худашон истеъмол мекунанд, мераванд. беҳтарин аст. ман ба шумо пешниҳод мекунам ки шумо якум чӣ кунеду ба ман баҳо диҳед ки кани. бале, соҳибхона бошад. дафъаи дигар меҳмонӣ даъват мекунед ё не? албатта. фикр мекунам боз сафар мекунед ба Тоҷикистон, боз мебиёед ва боз дар барномаи мо иштирок мекунед. хуб, бинандагони гиромӣ, мечашем. Buono. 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 Perfetto.
Bravissimo. Grazie. Grazie, бале. Bravissimo anche te. شما هم bravissimo. برای که با هم اومده کردی. بسیار بالازد، بسیار خوراکی چه میگم سم سبوک هم اشتیاق آور. کن شما وای بسیار یک طعمی خوب دارد. اول شما خوردید هیچی نشدید بعد من. بله شما همین خیلی از اول همین خیلی نقشه داشتید. فکر میکنم در خانه بینندگان گرامی این بسیار یک خوراکی بالازد است، یک نو است، یک دسترخوان ما یک خوراکی نو هست و بسیار بالازد است. و اکنون میچشیم خوریش. بله بسیار بالازد. اکنون خوریشی همون چیزی که گفتید رنگ‌آمیزی است در این خوریش. بله قید کردن در کنار که خوریش ما رنگ های پرچم هم تاجیکستان هم ایتالیا رو دارد. یک شبیه خوریش تاجیکی و ایتالیایی شدن. البته خوراک ایتالیایی با خوریش تاجیکی می‌بینیم که چقدر آنها به دیگر مایل هستن. درست. خب یک بار دیگر می‌نداری خیش رو به شما بیان میکنم با زبان ایتالیایی. grazie per averci accettato. Grazie a lei. Grazie. Bravo. سلامت باشه. بسیار از شناسایی با شما شاد گشتم، بسیار خرسند شدم چون میدونم که در کسب خویش علاقه شما بسیار کوشش‌های زیادی کرده اید و بسیار خرسندم با شما امروز روبرو شدن. تشکر. و من از این چنین زیاده از پختن یک خوراک و من خرسندی آورش این است که یک لحظه رو با هم تعیین نمودیم و امیدوارم که به شما هم پسند آمد. بله بسیار خوراکی بامزه. دستان شما درد رو نبیند و میخواهم که همیشه سلامت باشید، کامیاب باشید در کارهایتان، در ایجادیاتتان، در تحصیلتان. میخواهم با یک چی میگن سربلندی ختم کنید و برگردید به وطن که امروز بسیار هم وطن ما گل شکوفان است، بسیار آباد است و یک جایه چی میگن مایل کنید به همون مرتبه های رسانید، همون تئاتر ما رو، اپرای ما رو به مرتبه های بین المللی. بله تشکر. امیدوار هستیم که با هم پیش میبریم وطن خود. سلامت باشید. و چی تمنیات دارید برای بینندگان ما؟ تمنیاتی من همین است که خاندان شما پیش از همه مثل همین چی ما دسترخوان امروزی ما هر رنگه باشد، پر از سرسبزی و خرمی باشد و هر یک خانواده تاجیکستان سلامت باشد، پیش از همه صحت باشد. سلامت باشید. من هم بینندگان گرامی از فرصت استفاده برده میخواهم در خاندان شما خوشبختی باشد، خرسندی باشد، فیض و برکت خیلی زیاد باشد و وطن ما همیشه آباد باشد و شکوفان باشد. با شما یک بار دیگر سلامتی و برار خواهانم. تشکر زیاد. بینندگان گرامی خیر، این برنامه لذیذ بود تا برنامه‌های آینده. خیر.